Салом дӯстони азиз. Фикр мекунам аллакай пай бурдед ки дар навори имрӯза шуморо чӣ намуд ширинӣ яъне интизор аст. Бале хато накардед. Имрӯз аниқтараш ороиш додани як намуд торти мошинчаро барои шумо пешниҳод мекунам. Чӣ гуна дидед дӯстони азиз, як 500 миллилитра сливки 33% бо крем чиз хуб лад мезанем. Баъдан мувофиқи табтон ҳар ранге ки барои шумо писанд аст яъне илова кунед. Дар ин ҷо ман кабути пастро истифода бурдам ва ин бисквити оддӣ аст дӯстони азиз ки бо заварнои крем яъне крем олидам ва 5-6 соат дар яхдон гузоштам. Дар шакли мошинча дароварда дар яхдон мегузорем. Баъдан барои ороишаш бошад ана ҳамин гуна яъне сливки ва крем чизро истифода мебарем. ана ҳамин гуна барои чархҳояш дӯстони азиз бо 4 дона печени орео истифода мебарем ва ана ин ҷои фонарикҳои мошина бошад бо ранги зард ороиш медиҳем ва ойнаҳои мошина бошад бо ранги сафед яъне ороиш медиҳем. Барои чашмакош бошад дӯстони азиз шоколадро об кардаму дар яхдон гузоштам. Сахт шуд, баъдан дар чашмояш мондам. бо иштиё бошед. Шумоам ҳатман барои хурсандии фарзандонатон аз ана ҳамин гуна тортҳои зебо яъне омода кунед. моро дастгирӣ намоед дӯстони азиз, то наворҳои нав ба нави моро дида тавонед.